Салом алейкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Инак дар навори имрӯза чистсавои ремонт. Ин тараф хонаро шахмат задем, на чӣ дидайсуне. Ин тараф шахмат задагиай, ана се тарафи дигаш декоративай. Заминаш цвети лимони кадагиай, на лимони болош декоративи сафед задагиай, зарҳал лак задагиай, моишни гарантиш хати ина зарҳалош метова. Болошам декоративи сиёҳ задем, гирд ванара сиёҳ кардем, ваниша сафед кардем потолокша. Ханаки тараф ҷои стенаҳои пастсафка меомадагиай, мақсад телевизор мемонӣ, аммо точкаҳой тарафаш шахмати сиёҳ задем. Нигоҳ кунед чӣ хел ба зеб омадагиай. касоне ҳам ки ремонт кардан мехоҳед, дар ватсап мо бинависонед, нашуд мо суҳбат мекунем, баъд ремонт ҳам мерем, ки ҷоиша ки намефаҳмем бинависонед, иншоалло ки мо мефаҳмонемтон. ин потолокшам беҳтарин омадагиай. ҳама қоидави ремонт кардагӣ. Аккусо ҳама краска задагӣ тайёрай. Фақат уголок задан накор, уголок задагӣ несте, уголока хонадор гуфт намезанам, вале ана пилтусои пола ба он хотире назадем, ки краска меояд, краскаша хидм мекунам гуфтак, баъд пилтусоша мезанам. дастгирра фаромӯш намекунем бачаҳо, чаом лайкҳоро мемонем ва касоне ки меҳмоне дар канал обуна мешем ва видеоро дар имо ватсап падлиса кунем, беҳтарин мешавад ва хидмат нигаҳбонтон бошад то навораи ояндаи Сафархон ТВ-ра.